Чарлз Оливейра пас аз ғолибияташ бар муқобили Макс Холлоуей, UFC барои ӯ акнун рақиб меҷӯяд ва ҳамарӯза дар сомонаи иҷтимоӣ акси варзишгаронро мегузорад ки рақиби арзанда ва ё ки рақиби навбатии ӯ кӣ хоҳад шуд. Мағлубияти Макс Холлоуей сару садаҳои зиёдро ба миён овард, гӯё ки ӯ фурӯхта шудааст ва ӯ натавонист ки лоақал як раундро бар нафи худ анҷом дода бошад ва ҳамон аз текдаунҳое ки Чарлз Оливейра бар муқобили ӯ дошт, ӯ натавонист ки ҳимоя карда бошад. Хуб, меравем ба 27 августи соли 2013, авҷи камолоти Макс Холлоуей ва яке аз ситораи олами UFC, варзишгари ирландӣ Конор Макгрегор, ки Конере ки бигӯем аз партер бу намебарад, ӯ ҳатто дар ҳамон рақобат тавониста буд ки бартарӣ нишон диҳад нисбат ба Макс Холлоуей ва дар ниҳоят ӯ дастболо гашта буд. Ва ин аксҳое ки шумо рӯи навор мебинед, гӯё ки рақиби навбатии Чарлз Оливейра бояд инҳо шаванд. Ман фикр намекунам ки партери Оливейра аз инҳо дида хубтар аст. Ҳарчанд Арман Сарукян аз ӯ мегурезад ва рӯзҳои охир Арман намехоҳад ки рақобатҳои худро дар UFC гузаронда бошад ва ҳар гуна баҳонаҷӯӣ мекунад, вале бар муқобили Тапурия ва Ислам Махачев ва ин чанд варзишгарони дигаре ки ҳастанд, камарбанди BMF-ро яъне ҳимоя карда бошад. Шумо чӣ назар доред? Рақиби арзанда барои Чарлз Оливейра кӣ аст ва кӣ метавонад бар муқобили ӯ арзанда баромад карда бошад дар ин ташкилот? назари худро зери ин видео бинависед.